салом алейкум бародари азиз, ирӯза қурби асрор ва як хабари хеле муҳима барои шумо пешкаш мекунам. Видеоро то охиша тамошо кунем бародари азиз. мо курси худмона сар кардагем ки курси пул кор кардан аз интернет дар криптовалюта ва P2P арбитража бародари азиз. Курси мо 100% кафолат дорад ки вақти шумо пра курса меомӯзен мегзарен, шумо аллакай бигем доходи иловагӣ пул кор кардана сар мекунед. Вақтое ки холигӣ ки дорен дар ягон кори беҳуда сарф намекунен, пул кор карданда сарф мекунен. номерои WhatsApp ки мемонам бародари азиз, аллакай ними ҷоҳора гирифтагианд, дороен ҷои худтона зайнит кунен ки ба шумо ҳам бираса. дар курси мо бигем ҳаматарафа обши курс мешавад ки ҳама роҳҳои пул кор кардан аз интернета мо ба шумо пра карда мефаҳмонем бародари азиз. ирӯза қурби асрор аз ҳама баланд дар бонки Эсхата буд бародари азиз. чӣ хеле ки шумо дидесен суратош биромадесай. раҳмати калон барои дастгириётон.